ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзатон иншоалло ба хайр бошад. Имрӯз қарор дорем дар бозори Корвон тарафи Тилобозор дуюм қатор пешаки дуюм қатор ихтиракҳои хушрӯ ярмаркаи либосҳои мактабӣ оғоз шуд. иҷо омаден дасти холӣ умуман намебурен. Ҳама нарху наво беҳадди бад дастрас. Медароем дохили мағоза дӯстони азиз. Нарху наво сар мешавад дӯстони азиз аз 280 сомон то 500 сомон ай дӯстони азиз. Аз синфи 1 то 11, аз якум курс то панҷум курс бо мардакое ки тӯй доранд, корхонода кор мекунанд, шиму костюм мегиранд. Мехоҳад баъзе одам шиму костюм қатъи тӯи маъракаравиро нағз мебинад. Барои шумо низ ҳамчунин ҳаст дӯстони азиз. Борҳои бренди, борҳои фирмини, шиму костюмҳои фирмини дӯстони азиз. Ман сифатшона даромада баробар аҳамият додам, беҳтарин бовар кунед. Ҳама расветкош ҳаст. иҷа ки омаден ай тренажка ба шиму костюму ба туфлию ба ҳама чӣ мерасен. Ҳама чӣ меёбен. Дига ҳоҷат ба ягон ҷо рафта нест. Ремен, галстук, любой чи хуласи гап доранд. Нигоҳ кунед. Обтови рубашкаҳои мактабӣ, куртаҳои сафеди бачагона яъне. Марҳамат дӯстони азиз, нашоти дастафка маълумоти пурратар метавонем бо худшон данависен ярмаркаи либосҳои мактабиро барои шумо оғоз кардем дӯстони азиз. Сайти худшона атмети мекунам, даромада обуна шавед, метавонем фармоиш ден, метавонем биёен аз наздик бо нархи назар ба дигар ҷойҳо дастрас. Касе ки ҷои салқинак мекофт дӯстони азиз, ҷои салқинак биёен, ам хеле пӯшида алишакон гирен, савдогар мардакай ба ҳазм мепӯшен мақсад. Намарамат дӯстони азиз, будавен ки бовар кунен нархошо назар ба дигар ҷойҳо на самом деле арзон. Ай 280 сомон шиму костюм шок цена, ҳамашон бо сифатҳои дараҷаи олия. Ана коллексияи нави 2026 шаштугмага меган ира. Ин бори навай дизайнои нав, беҳтарин дизайне бовар кунед. Рубашко нархшон сар мешавад аз 50 сомон, галстук боша нархшон сар мешавад аз 10 сомон то 50 сомон. Аз синфи 1 то 11, аз 11 то 5 курса дӯстони азиз, якум курс то 5 курса галстук ҳаст. Рубашко низ ҳамчунин остин калта, остин дароз ҳаст, кабути оби, сабсафед, ани кабути осмонӣ, любой расветка ҳаст. Коллексияи нави 2026 дӯстони азиз, нигоҳ кунед, аҷоибот хушрӯ, ино бо сифатшон беҳад фасонакан. Чизи шута истифода мекардем. Хатакиш пластикаш ҳастай, бани вафлини ҳастай, клетчни меган баъзе одамо, ё бори навам бу дӯстони азиз, лионшам ҳастай. Ҳама намуди сифат ҳаст, ҳама намуди. Баъд касе ки гиребони куртара сиёҳ мепурсид, нигоҳ кунед, даст остини кӯдакам сиёҳ мепурсид, ай намудакошам ҳастай. Шок цена гуфтам ку ай аз 50 сомон куртаҳои сафед, рубашко аз 10 сомон то 50 сомон. Марҳамат пешаки даромадгоҳи дуи тарафи Тилобозор мехеред миёем, сразу ҷошон маълум ай. Ярмаркаи либосҳои мактабӣ оғоз шуд дӯстони азиз. Касе дарин хеле савремени шиму костюму махулай ё барои тӯи маърако, барои бачакотон дар кор бошад, ин сифаташ беҳадди бад хушрӯи замишни оригинал да дигар ҷо 800-900 сомон ай бовар мекунед. Да иҷа як баробар арзон ай дӯстони азиз. Расветкош ҳастай, ҳозир нишон метиҳем. Ранги сиёҳ ана ки духтарако хушрӯ ки ранги тёмнасини мешада, баъд ранги сиёҳча бо ранги серича дорад. Шок цена, ранги дигар ҷо 800-900, як баробари тоза арзон ай дӯстони азиз. Пешаки даромадгоҳи дуд ай дӯстони азиз. Метавонем биёен аз наздик дида харидорӣ кунед. Дар асл нархошон сар мешавад аз 280 сомон то 500 сомон. Ай синфи 1 то синфи 11, ай якум курс то 5 курс, ай 5 курс аллакай то мардакҳои тӯй мерафтагӣ, корхонода кор мекардагӣ, ҳама намудиш ҳастай. Марҳамат даромадгоҳи ду биёен аз наздик бинену харидорӣ кунед. Ай сини сери ва ранги чорни будай. иҷа ки омаден дасти холӣ намебиред. Ай синфи 1 то синфи 7ум, 8умхонота ҳамчунин туфличо ҳастай. ира бинед да танаи бачак чихел хушрӯвакай дӯстони азиз. Бовар кунед, ман шахсан худам ошиқи анави магазин шудам. Уҷа омадам мегум ҳама школьникома бигирам, ҳам иҷа биём. Ҳам вибршон калонай, ҳам нархошон назар ба дигар ҷойҳо ба кулагӣ фарқ мекардагӣ ай. Дӯстони азиз, дар ин мағоза низ ҳамчунин ай синфи 1 то синфи 11 любой намуд шиму костюми ҳаст. Студентодам ҳаст. ира биден ба зебии формара биден буда танаи одам бошад дигар хелай. Чихеле ки ами додари мара зебдагиаш шумодам низ ҳамчунин дӯстони азиз мезебад. Хулас ин мағозарам ҳамчунин тарафи Тилобозор пешаки даромадгоҳи седай ай синфи 1 то синфи 11 любой намуд шиму костюм ҳаст ай. Ай якум курс то 5 курс то акое ки тӯи маърака доранд мехоҳанд дар тӯёшон ҳам хеле шиму костюм пӯшанд. Одамое ки ина нигоҳ кунед дӯстони азиз, корхонада кор мекунанд, ҳоҷат ба шиму костюм пӯшидана шумо низ метавонед омада харид кунед. Ва духтаракҳои хушрӯ, ирам ам хе ай
280 تومن سر میشه تا 500 تومن. لوبای نمود سویت چی میکسون سیاه میخواین چیاملا سری میخواین سری میخواین سینی میخواین لوبای رسوید کش هست برخد زمشتی میگم بعضی آدمو ای وریانت کنیز همچنین اکسکلوزیو شما کاستومو هسته پیشکی درآمدگاهی سه دوستان عزیز بویا برای بیرون نشان بدم ویبرا ببینیم وای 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 با جای ساقی نکای این دوستان عزیز درآمدگاه سه این درآمدگاه سه را پیش شکشتن این مغازه شه بچه ما را دیدین نه طرف حواستون نکن فرمادتون نشون بدین و تا توفلی هم دارن طرف شروع